мавқеаш дар ҷадвал ва ҳоло зери кафкубиҳои бозингарони дастаи Эсхата, бозингарони Истиқлол ба майдон меоянд ҳамчун қаҳрамон. Инҷо мо мебинем ҳайати дастаи Эсхата, албатта ки дастаи Эсхата дастаи мизбон аст дар ин дидор. Собиқ бозингари дастаи Истиқлол ва хуб Фаридун Шариповро ҳоло мо дар ҳайати асосии дастаи Эсхата ҳамчунин мебинем. имрӯз нисбат ба бозие ки ду-се рӯз пештар бар муқобили Регарта даст доир карда буд бо ҳайати нисбатан пурратар фардояш аллакай Истиқлол бозии худро бо Регарта даст доир кард. қисми зиёде аз бозингарони дастаи Истиқлол дар ҳайати Назаров, Амирбек Ҷурабоев ин ҳама бозингарон аз ақои аввал ба майдон омаданд. Садои ушаки давари марказ баланд мешавад. Бинандагони азиз, сати шумораи 99 Мурдин Асанов, рақами 5 ҷо партоб ба дохили ҷаримагоҳ. Аввалин фурсат барои бозингарони Истиқлол. Имом Назаров ҳамеша кӯшиш мекунад ки зорбаи бисёр сахт ва рост ҷониби дарвозаи ман албатта номбар мекунам аз бозингаронеро ки аз насли худи Фатҳуллоев ҳастанд. Инҷо Эҳсони Панҷшанбе гол мезанад аз насли Мамадони Камолов. Тӯбро баргардон ба Эҳсон ва Фатҳулло мехост ки пеши рӯи ӯро бигирад, аммо Фатҳулло дертар. боз як ҳуҷуми дигар дар иҷрои бозингарони Эсхата. Чӣ гуна фурсати беҳтаринро аз даст медиҳанд бозингарони дастаи мизбон дар ин дидор. Далер Имом Назаров партоби ӯ ба дохили ҷарима гол зорба бусар хавфнок. Пас аз муддатҳо мо Дарко Илияскиро ҳам мебинем дар ҳуҷум ва партоби Фатҳулло ба дохили ҷаримагоҳ. мавқеъ барои задани зарба ва севи Олиев Муриддин Асанов. ниҳои дастаи Истиқлол Эсхатаро мағлуб кард бо ҳисоби хеле ҳам калон бо ҳисоби 3-14. ҳисоби 4-2 ба фоидаи Истиқлол ба поён расида буд. вале ин мавсим 6-1 дар Лигаи Олӣ дар даври ҳафтум. ҳамлаи навбатиро мебинем. Фатҳуллоев бо топ қарор дорад. Зарба дар иҷрои ӯ ва каме баландтар меравад инҷо. Шарипов ба ҳамдастаи худи ӯ бармехӯрад. Фатҳулло партоби навбатии ӯ ва Муриддин Асанов. Истиқлол оғоз мешавад. Шервони Мабадшоев суратафзоии ӯ аз канор омодааст. Инҷо Рустам Соиров бо як зарбаи дақиқ берун аз ҷаримагоҳ тӯбро ба дарвозаи дастаи Эсхата ворид карда буд. инҷо иҷро шуд дар иҷрои Ойбек Абдуғафоров ва зарбаи задаи Ойбек Абдуғафоров нетои худ ва нимаи аввал бо ҳисоби 0-1 ба фоидаи Истиқлол бо ҳамон голи ягонае ки Эҳсони Панҷшанбе онро зада буд ба поён расид. ҳоло ҳамлаи навбатии Истиқлолро мебинем. Пас ба дохили ба маркази ҷаримагоҳ ҳолати офсайд гуфта намешавад. Эҳсони Панҷшанбе имрӯз гӯё ки рӯзи ӯ аст. дар нимаи дуюми рақобат ҳоло аз ҳайати эҳтиётӣ Манучар Ҷалилов ба майдон омад ва ӯ ассист мекунад. дар ҳамин ҳолат аслан офсайд набуд. дар ҳамин вазъият дифогари дастаи Эсхата Фирдавс Шақалов. Манучар Ҷалилов дар ҳолати офсайд умуман набуд ва инҷоро бубинед ки бале юна офсайд гуфта мешавад. чӣ хел офсайд дар ин вазъият ҳоло муайян шуд. гузарад партоби баланди ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. Шервони Мабадшоев пас ба Манучар Ҷалилов. Эҳсони Панҷшанбе зарбаи навбатии ӯ бармегардонад ба ихтиёри бозингарони Истиқлол. Шервони Мабадшоев зарбаи заминӣ дар иҷрои ӯ тӯб аз паҳлӯи дарвозаи Шавкати Ҳотам. паси ӯ ба марказ. Фатҳуллоев партоб ба дохили ҷаримагоҳ. Санҷар Исхибоев зарбаи навбатӣ дар иҷрои бозингарони Эсхата. пас ба ақиб Далер Имом Назаров. як ирсоли дигар имконият барои Фатҳуллоев. на фурсати задани зарбаро надошт ва зарбаи навбатӣ Мабадшоев. пас ба Амирбек Ҷурабоев. як зарбаи дигар заминӣ ва дарвозабон бармегардонад. 2022 буд ки дастаҳо дар даври чаҳорумин Лигаи Олӣ байни ҳам бозиро мусофи доир карданд. бозӣ дар варзишгоҳи бисолагии Истиқлолият дар шаҳри Хуҷанд доир шуд. ҳамлаи навбатии дастаи Истиқлол. Манучар Ҷалилов дар дохили ҷаримагоҳ бо тӯб зарбаи ӯ ва гол. мебинем Меҳрон Мадаминов ба ӯ пас дод магар ба ҳаят ҷалб кунад ва мавсими оянда бозам талошҳои худро зиёдтар кунад. партоб ба дохили ҷаримагоҳ ва зарбаи навбатӣ Манучар Ҷалилов. дар Лигаи якум буд. дастае ки мухлисонаш ҳатто ашк мерехтанд ки чаро ин даста ба Лигаи Олӣ баромада натавонисту дар Лигаи якум бозӣ мекунад. ҳоло Рустам Соиров зарбаи сахти ӯ ва тӯб дар дохили дарвозаи Эсхата. зарбаи сахти ӯро мо мебинем. партоби навбатии ӯ зарба бусар ва боз ҳам 3-0 ба фоидаи дастаи худ кард. инҷо вақти илова довар тамом мешавад. Муродов имкон дорад ки ҳадиақал як гол бизанад дар ин дидор. Муриддин Асанов дасташро аз гол наҷот медиҳад. новаста аз ин ки инҷо офсайд буд.
قرار دارد. یعنی که استقلال که قهرمان است، خانو جای یکم است، اما به هر حال از 50 امتیاز به 53 امتیاز رسیدن شماره امتیازهای این دسته. البته که آن مرحله رو یک جا تماشا میکنیم. ولی اکنون جایزه اساسی با قهرمان مملکت دسته استقلال سپرده می شود و این جایزه در دست منوچهر جلیلوف و علیشهر جلیلوف است. تبریک میگویم بار دیگر این قهرمانی را با دسته استقلال در 17 سال فعالیت 13مین قهرمانی است برای بهترین تیم مملکت. مراسم جایزه سپری را برای قهرمانی مملکت در موسم 2024 تماشا کردید. بار دیگر مبارک باشد این قهرمانی به کل بازیگران استقلال، به کل مخلصان این فوتبال که در میهن شمارهشان خیلی زیاد هم هستند.